дуруд бинандагони азиз, манзур аст барои шумо барномаи дурахшон аз телевизиони вилояти суғ. Бо шумо ҳастам Аҳлиддин Шамсиддинзода. Чун медонед, барномаи дурахшон имрӯз аз ҷониби идораи телевизион ва радио вилояти суғ дар ҳамкорӣ бо Кумитаи иҷроии ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти суғ ҷиҳати дастгирии кӯдакон, наврасон ва ҷавонони соҳиблаёқат дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва пешниҳоди мардум мегардад. Ва имрӯз аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон ба унвони барномаи дурахшон занг мезананд ва омада иштирок мекунанд. Ва имрӯз низ мо як ҷавонро даъват кардем, ки дар ҷодаи илм омӯхтан албатта муваффақ аст. Биёед қаҳрамони барномаро истиқбол мегирем. хуб, агар шумо фарзанди шумо, набераи шумо ё худи шумо дорои истеъдод ва лаёқати фавқулода бошед, пас рақами телефоне ки ҳоло барои шумо намудор аст занг занед ё ба саҳифаи иҷтимоии барнома ки ҳам дар фейсбук ва ҳам дар инстаграм бо исми барномаи дурахшони телевизиони вилояти суғ сабт шудааст, ворид гардед, номнавис шавед. Хуб, қабл аз ҳама шуморо ба барномаи дурахшон хайра мақдам мегӯям. Қабл аз ҳама худро ба бинандагони азизи телевизиони вилояти суғ, махсусан барномаи дурахшон маърифӣ мекардед. Марҳамат. аввалан ассалому алайкум. Ташаккури зиёд барои пазироӣ ба барномаи дурахшон, ки имрӯз ин барнома барои ҷавонон боис мегардад худро муаррифӣ кунанд дар байни ҷомеа. Банда Собирзода Абдуқоим ҳастам, донишҷӯи курси чоруми факултети забонҳои хориҷӣ донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров. офарин, аҳсан мегӯям. Хуб, қаблан барномаҳои дурахшонро тамошо мекардед? албатта, чун агар хоҳӣ ки ҳамқадами замон бошӣ, бояд пайваста аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва аз васоити ахбори омма бохабар бошӣ. Ва ман низ агар барои бархурдор шудан аз сиёсати дохилӣ ва хориҷии мамлакат огоҳӣ пайдо намудан хостам, ба телевизион ва ба шабакаҳои иҷтимоӣ рӯ овардам. Дар қатори дигар барномаҳои телевизионӣ албатта ки барномаи дурахшонро низ тамошо намудам. ба фикри шумо барномаи дурахшон имрӯз самташ чӣ гуна аст? ба фикри шумо имрӯз рисолати ин барнома дар чӣ аст? барномаи дурахшон яке аз беҳтарин барномаҳо аст барои махсусан ҷавонон, наврасон ва он нафароне ки истеъдод доранд, яъне истеъдоди ниҳонӣ. То ҳол онҳоро касе намешиносад, ки дар байни ҷомеа он қадар маъруфу маҳбуб нестанд. бисёр як майдони хуб аст. майдоне аст ки онҳо метавонанд худро шиносанд, ба дигарон шинос кунанд ва то ба имрӯз ба чӣ дастовардҳо ноил гардиданду дар оянда чӣ нақшаҳо доранд, метавонанд муаррифӣ кунанд ва боз барои худашон як боварие пайдо намоянд, ки яъне онҳо дар байни ҷомеа шахсияти худро ёфтаанд. Абдуқаюмро чӣ такон дод, ки ба унвони барнома муроҷиат кунад? боиси иштирок дар барнома шудани ман албатта ки дӯстонам гардиданд. онҳо ба ман пешниҳод намуданд, ки яъне барномаи дурахшон як барномае аст, ки метавони худро дар байни ҷомеа муаррифӣ намоӣ ва боз ҳам ҷойгоҳи худро дар ҷомеа ёфта бошӣ. офарин. аслан истиқоматкунандаи куҷо ҳастед? аслан ман аз ноҳияи Айнӣ ҳастам. ва донишҷӯ ҳам ҳастед ба фикрам? албатта таҳсил мекунам ва дар баробари таҳсил фаъолият низ мебарам. офарин, аҳсан мегӯям. чун шумо медонед, Абдуқаюм, имрӯз дар барномаи дурахшон нафароне иштирок мекунанд, ки соҳиблаёқат ҳастанд, дорои дастовард ҳастанд ва мо барои бинандагони азиз он нафаронеро пешниҳод мекунем, ки воқеан имрӯз дар ҷомеа чӣ дар таҳсил бошад, дар кору пайкор бошад, ба ягон дастовард ноил шудагӣ ҳастанд. ва имрӯз Абдуқаюмро чӣ гуна муаррифӣ мекунем? албатта ки имрӯз дар ҷомеа бисёр қайд мекунанд, яъне аз гузашта мегуфтанд ва имрӯз низ мегӯянд, ки ҳар касеро баҳри коре сохтанд, меҳри онро дар дилаш андохтанд. яъне ба ин дунё омадани мо танҳо барои зиндагӣ кардану рафтан нест. ҳар як инсон дар пеши худ нақша дорад ва инчунин аз боло низ барои мо нақшае дода шудааст. яъне мо бояд барои иҷро намудани нақшаи худ талош варзем ва ман фикр мекунам, ки то имрӯз ман то ҳол дар ҷустуҷӯи истеъдоди худ ҳастам ва ҳар рӯзи нав ман як истеъдоди дигари худро кашф менамоям. яъне як паҳлӯи нашинохтаи худро ман омӯхта мешиносам ва фикр мекунам, ки истеъдоди ман ин дар сухани нек доштани ман аст, ки ман метавонам, ки бо анамон, яъне ин истеъдод на дар ҳар кас мешавад. доштани сухани пок, амали нек. амали нек, бале. ва ба сухани худ
устувор ҳастам. ҳар чизе ки гуфтам албатта ки онро иҷро менамоям. мебинам абдуқаюм инҷо хоксорӣ мекунед бобати истеъдодатон. шоду равшан нагуфтед, лекин ман инҷо мебинам ки гӯяндаи ин истеъдоди шумо ҳуҷҷатҳое ҳастанд ки рӯи мизи барнома: диплом, сипоснома, албатта ифтихорнома, шаҳодатнома ва ин ҳама дастовардҳо аз куҷо аст? Дорои чӣ қобилият ҳастед? ё дар ягон чорабиниҳо иштирок мекунед? албатта имрӯз чун барои ҷавонон бисёр як фазои муносиб аст ки худро муаррифӣ намоянд ва инчунин дар ҳам ҳаёти сиёсии ҷомеа ва ҳам дар ҳаёти иҷтимоии ҷомеа фаъол бошанд, бисёр чорабиниҳо, форумҳо, озмунҳо барои мо ҷавонон ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи кишвар пешниҳод мегардад ки ҷавоне ки мехоҳад худро муаррифӣ намояд, албатта ки дар ин чорабиниву озмунҳо иштирок менамояд. Ва ман низ иштирокчии чандин озмуну чорабиниҳо ҳастам ки сабаб фикр мекунам ки мақсади асосии иштирок дар ин чорабиниҳо ин агар сараввал гирем ин забондонии ман мебошад ки имрӯз забонҳои англисӣ ва забони русӣ бисёр забонҳои серистеъмол мебошад. бале. ва ана ҳамин донистани забон ва боз якчанд лаёқатҳо боис мегардад ки ман дар ин чорабиниҳо иштирок намоям. офарин, аҳсан. хуб, бед шурӯъ мекунем. инҷо мебинам шаҳодатнома бо худ оварда. ин шаҳодатнома барои чӣ аст? хуб, ду шаҳодатномае ки ҳоло дар даст доред, яке аз хатмкунандаи курси омӯзишии пайравони пешвои миллат мебошад ки мо дар ана ҳамин давоми соли 2025 курси омӯзишӣ ки аз тарафи раёсати корбоҷонон варзиши вилояти Суғд ташкил гардид омӯхтем ва мақсади асосии ана ҳамин курс дар он аст ки ҷавонон дар ҳаёти сиёсии ҷомеа боз ҳам наздик бошанд ва малакаи роҳбарикунандаро биомӯзанд. Он чиз ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Мо медонем ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ як мактаби бузурги сиёсату ватандорӣ доранд. ва ҷавоне ки аз ин мактаб мегузарад, албатта ки дар оянда дар ягон чиз барои ӯ монеъ шуда наметавонад. албатта ки роҳи худро меёбад ва ана ҳамин курси омӯзишии пайравони пешвои миллат боис гардид ки мо бо якчанд нафар ходимони сиёсӣ, донишмандон суҳбати озод гузаронем ва аз паҳлӯҳои сиёсат, яъне аз нозукиҳои сиёсат мо бархурдор гардем. хуб, бошад. ин шаҳодатнома гирандаи стипендияи раиси вилояти Суғд барои солҳои таҳсилии 2024-2025 мебошад ки ба тариқи озмун, яъне беҳтаринҳоро интихоб намуданд ва моро қадршиносӣ намуданд ҳам барои фаъолиятноки дар ҳаёти ҷомеа ва ҳам барои дониши доштаи мо. хуб, ҳамзамон гирандаи стипендияи президентӣ ҳам ҳастед ба фикри ман? бале, дар соли таҳсили 2024 соли таҳсили 2025 ман гирандаи стипендияи президентӣ гардидам ва гирандаи стипендияи президентӣ гардидан боиси он гардид ки ман боз ба якчанд зинаҳои дигар, ба зинаҳои баландтар ва барои рушду ташаккули худ бештар диққат дода бошам. офарин. абдуқаюм, ман мехоҳам имрӯз суҳбатамон озод бошад паҳлӯи истеъдоди шумо, дониши шумо ва имкониятҳое ки имрӯз тоҷикистон барои ҷавонон додаастанд. майдони васеъи фароғе ки метавонанд ҳам дониш омӯзанд, ҳам кору пайкор кунанд ва ҳам худсозӣ кунанд. яъне аз худ метавонанд сиёсатмадор созанд, аз худ метавонанд ягон ихтироъкор, муҳандиси барҷаста созанд, ҳа табиби шинохта созанд ва ин майдонро албатта ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам овардааст. биёед ин хел мекунем. ман ин лаҳза мехостам аз айёми кӯдакии Абдуқаюм фаҳмем. дар деҳа ба дунё омадед, ба синфи як ба кадом мактаб қабул шудед? ман дар ноҳияи айнӣ дар деҳаи Зиндакон ба дунё омадам ва қадамҳои нахустини худро ба остони мактаби рақами 43 деҳаи Зиндакон гузоштам. боду ҳавои тоза, сабзазор, чорво, инқадар як табиати зебо. бале, чунончи ки шоир мегӯяд, қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорад. ва албатта ки ман низ зодаи қишлоқ ҳастам. ҳам аз фароғату ҳам аз сахтиҳову душвориҳои деҳа гузаштаам. он душвориҳо ширин менамояд. вақте ки марҳила ба марҳила вақт мегузарад, таҷриба мегирем,
ақламон ба як чизе мерасад, он мушкилиҳо албатта барои мо як дарс мешавад, як хотираи хуб, хотираи тиллоӣ. албатта чун имрӯз бо дӯстон ва наздикон мешинем, вақте ки сухан аз айёми кӯдакӣ меравад, аз шириниҳои айёми кӯдакӣ ва наврисӣ меравад, ман аз ҳаёти худам, аз он рӯзҳое ки дар деҳаи хушбоду ҳаво ба сар бурдам қисса менамоям. барои баъзеҳо ин ҳамчун афсона аст ва барои баъзеҳо ин як чизи боварнакарданӣ ба назар мерасад. лекин дар асл зиндагии ҳақиқии Абдулқаюм аст. албатта. офарин. ба синфи як қабул шудед. аввалин омӯзгоратон кӣ буданд? аввалин омӯзгори ман рӯҳашон шод буд. устод Наврӯзов Зариф ба мо тадрис гуфтанд тӯли 4 сол. ва баъдан ман фикр мекунам ки вақте ки имрӯз ман як касе шудам барои худам, аз аввалин анамон ҳарфҳое ки анамон алфозе ки он кас барои мо омӯзондан, сабабгори асосӣ устоди азиз ҳастанд ки ман як умр дар назди он кас шогирд ҳастам, дар мактаби он кас таълим гирифтаам. албатта ҳамзамон метавонед изҳори сипоси худатонро дар симои шодравон устодатон ба кулли он омӯзгорони муассисаи таълимие ки шумо хатм кардед, ин фурсат барои шумо аст, барои ҳамдеҳагон, барои ҳамсабақон расонда бошед. марҳамат. хуб, ман сараввал сипосгузории худро ба омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 43 ноҳияи Айнӣ, баъдан ба падару модари азиз ва бародари гироми қадрам мерасонам ки новобаста аз вазъият ва новобаста аз он чизе ки ҷараён дошт, ҳама вақт дастгири ман буданд ва ҳама вақт барои дар бари ман буданду фикри ақидаҳои маро чӣ дуруст буд ё ин ки чӣ дар назари онҳо ин ғайриимкон буд, аммо барои ман ҳеҷ вақт калимаи неро истифода набурданд. бовар карданд. бале, ҳамеша ба ман боварӣ доштанд ва ин боис гардид ки имрӯз барои ман барои худ касе шуда бошам. офарин, аҳсан, беҳтарин сухан бо самимият. боварӣ чӣ аст ба фикри шумо? боварӣ ба фикри ман ин шинохти худ аст. яъне вақте ки худатро мешиносӣ ва ба он чизе ки дар ақидаи ту асту ту ҳар субҳ аз хоб бедор мешавӣ, як чизеро фикр мекунӣ ва барои анҷом додани он кӯшиш мекунӣ ва аз ягон чи наметарсӣ, аз чизе наметарсӣ ки садди роҳи ту мешавад. ин боварӣ ба худ аст. агар ба каси дигар бовар кунӣ чӣ? аз чӣ бояд гузар кунӣ? агар хоҳӣ ки ба каси дигар бовар кунӣ, ту бояд ба гапи дигар нафарон нисбат ба ӯ, яъне ба атрофиён диққат надиҳӣ ки кӣ дар бораи ӯ чӣ мегӯяд. танҳо бо дили рост бо дили рост, бале. чун ҳар нафар зиндагӣ ва одамонро аз нигоҳи худ мебинад. яъне инсон наметавонад ки барои ҳама як хел хуб ё бад бошад. яъне мо дар зиндагии касе як шахсияти бад ҳастем, дар зиндагии шахси дигаре мо қаҳрамон ҳастем. бале. хуб, дар ин лаҳза ман мехостам як фазои ватандӯстонаро барпо намоям бо ҳам. мехостам дар бобати Тоҷикистон, ватандӯстии ҷавон, сулҳ, ваҳдат, якпорчагии Тоҷикистон ягон шеъре қироат кунед ки ҳисси ватандӯстӣ баланд гардад. ҳамон роҳе ки поёнаш намебинам ватандорист, ҳамон дарде ки дармонаш намебинам ватандорист, ҳамон марде ки аз тири аду дорад ҷароҳатҳо, валекин ашки чашмонаш намебинам ватандорист, танӯр аз оташи обу намакдораш ғизо гирад, нишони хӯрдани нонаш намебинам ватандорист. офарин. аслан мегам, ҳамин ватандорӣ чӣ аст ба фикри шумо? доштани ватан, эҳтироми ватан. ватандорӣ, доштани ватан, эҳтиром нисбат ба ватан, ин як ҳиссиёте аст ки ҳар субҳ ту вақте ки аз хоб бедор мешавӣ, ту ватани худро аллакай дӯст медорӣ. яъне аз субҳи зебои ватан ту аллакай баҳри ободии ватан кӯшиш мекунӣ. ва албатта ки ҷое мегӯянд ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, имрӯз чӣ хидмате ба мардум кардӣ. пас нафаре ки ҳар шаб аз худ мепурсад ки имрӯз чӣ кору пайкоре анҷом дод ва чӣ некие анҷом дод, албатта ки ин низ ватандорӣ аст. ва имрӯз ҷавонони мо
ватандориро танҳо дар хизмат ба ватан, яъне хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мебинанд. албатте ки ин дуруст аст. қарзи ҳар як нафар ҷавони худшиносу худогоҳ ва ватандор ин хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ аст. аммо дар баробари ин дигар фаъолиятҳое ҳастанд ки боиси ватандӯстӣ ва ватандории худро нишон додан мегардад. масалан вақте ки имрӯз ту бо баҳои хуб ва аъло таҳсил менамоӣ, кишвари худатро дар арсаи байналмилалӣ бо ягон озмун ё олимпиадаҳо муаррифӣ менамоӣ, вақте ки либоси тоҷикӣ, либоси миллии худро ҳама рӯза ба бар менамоӣ ки баҳри дигарон дарс бошӣ, намунаи ибрат бошӣ ва ҳатто як нафари барҷомонда, пири барҷомондаро дар кӯча дида ба ӯ дасти ёрӣ дароз мекунӣ, ин низ ватандорӣ аст. ва ҳар як нафар метавонад ки бо самти худ барои ватандорӣ ва ватандӯстии худро нишон додан кӯшиш намояд, аз имконияташ истифода барад. вақте ки мо имрӯз як порча замини назди ҳавлигии худро бо самарона истифода бурда онро сарсабзу хуррам мегардонем, ин низ ватандорӣ аст, зеро мо як гӯшаи диёри худро обод мегардонем. ободии кишвар аз хонадон аст. аз хонадон аст. албатта мавлонои бузург мефармояд: эй бародар, ту ҳамон андешаӣ, мо бақӣ ту устухону решаӣ. мо набояд ҳеҷ гоҳ бетараф бошем, зеро ин ки бетарафӣ ин бешарифӣ аст. эй бародар, ту ҳамон андешаӣ, яъне ин ки вақте ки ту мехоҳӣ дар ҷомеа як чизро дигар намоӣ, ту аз худат оғоз намо. набояд ҳеҷ вақт мо фикр кунем ки мо наметавонем. яъне агар мо мехоҳем, пас албатта ки кӯшиш намоем ба муроду мақсади худ мерасем. ва барои ободии ватан, барои сарсабзу хуррамии ватан мо бояд аввал ақли солим дошта бошем. мо бояд ки аввал худамон чизеро аз гузаштаи худ, яъне аз таърихи худ омӯхта бошем ва бидонем ки мо кистем, чистем ва барои чӣ зиндагӣ карда истодаем. яъне гузашта асолати худро шиносем. гузашта, имрӯз ва ояндаи худро мо бояд пурра дарк намоем ва барои ободии ватан кӯшиш намоем. бармегардем ба давраҳои хурдсолии шумо. вақте ки ба синфи як қабул шудед то синфи 11 дар муассисаи таълимии деҳа таҳсил мекардед, дар ҳамон ҷо низ дӯстдори фанҳои забони русӣ англисӣ будед? яъне вақте ки дар мактаб таҳсил менамудам, ман ҳамаи фанҳоро бо баҳои хуб ва аъло таҳсил менамудам. албатта ки фани забони англисиро бисёр дӯст медоштам ва албатта фани забони русиро низ, зеро ин ки пайваста асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як баромадҳояшон қайд менамуданд ки омӯхтани забонҳои хориҷӣ ин бояд аввалин дараҷа бошад, зеро ки ҳар як шахс бояд ғайр аз забони модари худ боз забонҳои хориҷиро низ омӯхта бошад. ва албатта ки забони англисӣ ин забони сатҳи байналмилалӣ аст ки кишварҳои зиёди дунё бо ин забон суҳбат мекунанд ва донистани ин забон барои мо боз роҳҳои нав, дарҳои навро ба сӯи муваффақият ва қуллаҳои баланд мекушояд. ва аз овони мактабӣ ман фани забони англисиро дӯст медоштам ва ин боис гардид ки ман баъд аз хатми муассиса тибқи квотаи президентӣ роҳхат ёбам ба факултети забонҳои хориҷии донишгоҳи давлатии Хуҷанд. хоб дохил шудед. имрӯз дар бахши чандум таҳсил мекунед? дар бахши чорум. яъне қариб ки хатмкунанда бале, хатмкунанда ҳастам. офарин. аҳсан мегӯям. имрӯз дар таълимгоҳи шумо, таълимгоҳи олии шумо чӣ гуна шароит барои омӯхтани забонҳои хориҷӣ аст? муҳайё шудааст шароитҳо? албатта ки шароитҳо хубанд, зеро факултети забонҳои хориҷии донишгоҳи давлатии Хуҷанд факултети замонавӣ мебошад. чун факултети забонҳои хориҷӣ шуд, ин албатта ки ба як шакли аврупоӣ, яъне ҳам дарсгузарӣ ва ҳам бо техникаву технологияҳои замонавӣ таҷҳизонида шудааст ва беҳтарин омӯзгорон, ман фикр мекунам ки беҳтарини беҳтаринҳо ва шогирдон ба донишҷӯён дарс мегӯянд ва аз паҳлӯҳои нозуки забони англисӣ ба хонандагон меомӯзонанд ва мутахассисони варзидаи ин соҳаро яъне барои ватан омода менамоянд. хуб, вақте ки донишҷӯ шудед, ба донишгоҳ омадед, дар куҷо таҷриба гирифтед боз берун аз соатҳои масалан дарсӣ?
дар куҷо кору пайкор доштед, ба чӣ машғул мешудед? шахс набояд худашро дар як муҳит ҷамъбаст намояд, яъне бояд ки мо ҷанбаҳои гуногунро имрӯз омӯзем. ман дар баробари таҳсил намудан дар донишгоҳи давлатии хуҷанд боз кӯшиш намудам ки дар дигар сохторҳо низ худро омӯзам ва соли 2023 ман ба раёсати корбоҷонон варзиши вилояти суғд ҳамчун ба унвони волонтёр ташриф овардам ва дар он ҷо фаъолияти волонтёрии худро оғоз намудам. яъне чӣ хеле ки мо медонем, волонтёр ин як шахсе аст ки яъне бо хоҳиши худ бемузд баҳри пешбурди ватан ва кӯмак менамояд ва ана ҳамин таҷрибаи волонтёрӣ барои ман бисёр кӯмак намуд ки ман дар байни ҷомеа, яъне дар байни ҷавонон шинохта гардам ва бисёр ҷанбаҳоро, ҳам ҷанбаҳои сиёсӣ, иҷтимоиро омӯхта баромадам ва дӯстони нав пайдо намудам ки то ба имрӯз ҳамеша вазифатон аз чӣ иборат буд? Чӣ кор мекардед? аслан вазифаи мо иборат буд дар рӯзи иду маросимҳо дар кӯчаҳо аксияҳои тарғиботӣ мегузаронидем. дар чорабиниҳои давлатӣ иштирок мекардем. дар чорабиниҳои давлатӣ иштирок мекардем. албатта ба пирону барҷомондагон дастиёрӣ дароз мекардем ва ана ҳамин сиёсати давлатии ҷавононро мо вазифадор будем ки дар васоити ахбори омма, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки имрӯз ҷавонони мо истифода мебаранд, мо тарғиб менамудем ки имрӯз Тоҷикистон давлати ҷавондӯсту ҷавонпарвар аст ва ба ҳама яъне маслиҳат медодем ки дар ягон сохтор фаъолияти волонтёрӣ дошта бошанд ва албатта ки дар баробари заҳмату кӯшишҳои мо раёсати корбоҷонон варзиши вилояти суғд, ғайр аз ин кумитаи корбоҷонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон форуму симпозиумҳоро доир менамуд ки дар он мо пайваста иштирок менамудем ва ана ҳамин волонтёрӣ боис гардид ки ман бисёр гӯшаҳои кишвари азизамонро аз наздик бинам ва бисёр дӯстону наздикони дигарро низ аз дигар манотиқи кишвар пайдо намуда бошам. ва ин буд ки мо сафар доштем, яъне фестивали дӯстии ҷавонон дар вилояти Хатлон буд ки мо ҳамаи шаҳру навоҳии вилояти Хатлонро чарх задем, дидан намудем ва яке аз шириниҳои ана ҳамин фестивал дар он буд ки моро дар байни мардуми маҳаллӣ ҷой намуданд. яъне мо бо мардуми маҳаллӣ аз тарзи зисту зиндагонии онҳо аз наздик шинос шудем ва фаҳмидем ки чӣ хел дар ана ҳамин дохили Тоҷикистон яъне урфу одат, расму русум низ фарқ мекунад. чӣ гуна кайфият гирифтед? аз худ барои худ чӣ гирифтед? барои худ ман бисёр чизҳоро гирифтам. пеш аз ҳама ман дар он ҷо тавонистам ки барои худ як шахсиятҳои навро кашф намоям, дӯстони нав пайдо намоям ки ман фикр мекунам ки ҳар вақте ки ман ба он ҷо бо ягон коре ташриф орам, албатта ки маро хуб пазироӣ менамоянд. яъне Тоҷикистони азизи мо беҳишти рӯи дунёст, зеро ин ки ин қадар манзараҳои зебо, ин қадар ҷойҳои тамошобобу дилкаш, таърихи бою рангин дорад ки ҳар як шахс бояд ки бинад, аз он дида намояд ва агар ман маслиҳат медиҳам нафаре мехоҳад ки саёҳат намояд, пас саёҳатро аз дохили худи Тоҷикистон оғоз намояд. бале, чун ҷойҳои диданиву зебо дорем ки ҳам таърихӣ аст ва ҳам як лаҳзаҳои ҷолиб дорад, масалан манзараҳои ҷолиб дорад, обҳои шифобахш дорад. хуб бошад, ман инҷо боз мебинам чандин сипоснома, диплом бо худ овардед. ин диплом барои волонтёри соли 2025. хуб аз ҷониби раёсати корбоҷонон ва варзиши вилояти суғд. хуб барои ки ин гуна масалан дипломҳо дода мешавад? нафаре ки чӣ кор кардааст? албатта ки чӣ хеле дар боло қайд намудам, ман волонтёр будам дар раёсати корбоҷонон ва баъд аз оне ки ман волонтёр шудам, ин аввалин дастоварде мебошад ки ман ба он соҳиб гардидам ва нафарон наметавонанд ба ин дастовард ноил гарданд ки имрӯз баҳри худсозӣ талош меварзанд ва инчунин меомӯзанд ки мо чӣ гуна бояд ки баҳри ободии ватан кӯшиш намоем. ман фарз мекунам ки ҳар як ҷавон лаёқатманд аст соҳиби ин гуна диплом бошад
و شخص باید که تنها به خود باوری داشته باشد و کوشش نماید که به این دستاوردها سزاوار گردد. خب این سپاسنامه چی؟ سپاسنامه از حزب خلق دموکراتی تاجیکستان، از تشکیلات جمعیتی جوانان سازندگان وطن می باشد. البته که فعالیت مرا در شبکه‌های اجتماعی پیوسته دیدند و پی بردند که یعنی نفری هستم که بهر آبادی وطن کوشش می نمایم در فعالیت خودم بله. و مرا به چنین دستاورد سزاوار دانستند. سرتیفیکات می باشد از جانب بیزنس و منیجمنت که در گرمانیا جایگیر است. ما به طریق آنلاین یک کورس خردی منیجمنت را گذاشتیم که در دوام 36 ساعت بود، یعنی یک ماه طول کشید و ما نازکی های منیجمنت و بیزنس فعالیت صاحبکاری را آموختیم و در برابر آنه که ما امروز می توانیم که در آزمون ها اشتراک نماییم، غیر از این با پیشرفت علم و تکنیک ما علاقه می توانیم که در تاجیکستان ایستاده با دانشگاه های دیگر نیز رابطه برقرار نماییم و از دیگر کسب و کار نیز آموزیم. یعنی پیشرفت علم و تکنیک باز یک بسیار دستاورد خوب برای ما جوانان است. جوانی وطن دوست کی بوده میتواند؟ جوان وطن دوست، جوان خودشناس من فکر میکنم. جوانی که خودش را میشناسد علاقه او وطن دوست بوده میتواند. زیرا که شخصی که خودش را میشناسد تاریخ خودش را میداند و میداند که خلق او، سرزمین او، انمین یک مملکت او چگونه سختی ها را اثر گذرانده است که امروز تاجیکستان باشد، یعنی چقدر جان فدایی ها شده است برای نگاه داشتن فرهنگ، عرف و عادت، زبان، عنعنه ها، چقدر مشکل ها را ما اثر گذراندیم، میتواند که جوان وطن دوست باشد. زیرا که علاقه خبر دارد که این تاجیکستان برای ما یک تحفه نیست، با آسانی به دست نآمده است. چقدر سختی ها اثر گذشته است که تاجیکستان باشد. اگر شخصا عبدالقیوم رو پرسیم که اندازه محبتش نسبت به وطن، به تاجیکستان چقدر است، یا که عبدالقیوم تاجیکستان رو چگونه دوست می‌دارد، تا چه اندازه؟ محبت اندازه ندارد من فکر میکنم. یعنی ما میتوانیم که به شخص، به چیز یا به کسی به اندازه محبت داشته باشیم و محبت رو ما البته گفته نمیتوانیم که چینه مخصوصی نیست. البته ما میتوانیم که به حد و حدود، یعنی بیکران تاجیکستان رو دوست داریم. پس عبدالقیوم چگونه دوست می‌داشته است؟ چگونه که خود را دوست می‌دارم، تاجیکستان رو نیز دوست می‌دارم. همون گونه دوست می‌دارم. یعنی من در خود تاجیکستان رو می‌بینم. در خودتون تاجیکستان رو می‌بینید؟ بله. آفرین. احسن میگم. خب امروز به فکر شما چون گفتید درباره قسم‌های حربی گپ زدید، چون در ریاست کار با جوانان و ورزشی ولایت کار و پیکار داشتید، من باور دارم که همراه والدین‌های ارجمند برای دیداربینی فرزندشون که میرفته همراه میرفتید. البته با چشم سر میدیدید شرط و شرایط، مثلا زیست و زندگانی اونها هم مشق و ترمیم اونها رو میدیدید. به فکر شما امروز در انمی قسم‌های حربی چگونه برای جوانان شرایط مهیا کرده شده است که اونها خدمت مادر وطن رو به جا آورند؟ من یک مدت در ریاست کار با جوانان ورزشی ولایت سوغد فعالیت داشتم و در برابر فعالیت ما با قسم‌های نظامی روزی درهای کشاد اعلان می‌نمودیم که جوانان توانند از نزدیک از شرایط و زیست و زندگانی قسم‌های حربی برخوردار باشند و البته که خود من نیز در چندین روزی درهای کشاد در قسم‌های نظامی ولایت سوغد اشتراک نمودم. امروز خدمت در صف قوای مسلح بسیار شرایط خوب مهیا شده است در قسم‌های نظامی، هم برای تعلیم و تدریس، هم برای آموختن و هم از جهت یعنی خورد و خوراک گیریم. اگر قسم‌های نظامی پره یعنی تجهیزانده شده اند، زمانوی هستند و آن چیزهایی که امروز در بین مردم بعضی فلسفه و فکر و عقیده‌های پهن گردیده است، من همه این فکر و عقیده ها رو انکار می نمایم. یعنی آن چیز که عیان است حاجت به بیان نیست، نادرست است. نادرست است. بله.
қисмҳои ҳарбӣ, қисмҳои низомӣ имрӯз шароити замонавӣ доранд ва барои хизмат як мактаби хуб ҳастанд, зеро мактаби мардонагӣ ва шуҷоат ин хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мебошад. офарин. тақдири ояндаи шумо нисбат ба хизмат чӣ гуна аст? Масалан, чӣ нақша доред баъди хатми донишгоҳ, масалан шахсан шумо? баъд аз хатми донишгоҳ албатта ки ман нақша дорам, то ҷон дар бадан дорам, дар хизмати ватан бошам. ин новобаста аз оне ки чӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ё чӣ аз рӯи касби интихоб намудаи худам бошад, кору пайкорам бошад, ман ҳама вақт кӯшиш мекунам ки то ба он дараҷае ки метавонам ба ватан дар хизмати ватан бошам. мо метавонем гӯем ки имрӯз хизмати ватан барои сари ҳар як фарди ҷомеа аст. албатта ба қалб ва виҷдони ҳар як фарди ҷомеа аст. Чун имрӯз чун инсон шудӣ, чун имрӯз шиносномаи Тоҷикистонро дорӣ, дар баданат хуни аҷдодони тоҷик равон аст, чун руди чашмасолони Кӯҳистон ҳам. бояд чӣ кор кунӣ? Барои ҳамин ватан хизмат намоӣ, чӣ дар кору пайкор бошад ва чӣ дар хизмати ҳарбӣ бошад. ба фикри шумо ин чӣ гуна аст? яъне хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ин хизмат ба ватан бошад агар, яъне ман фикр мекунам ки ин танҳо мактабе аст ки ба мо маҳорати ҷангро меомӯзонад. бале. ва хизмат ба ватан гуфта мо метавонем ки ҳама рӯз дар хизмати ватан бошем. бале. дар ҳар қадами худ, дар ҳар куҷое ки набошем дар хизмати ватан бошем. вақте ки мо имрӯз як касбро интихоб намудему дар доираи ҳамон касби худ фаъолият мебарем, дар хизмати ватан ҳастем. вақте ки имрӯз дар ягон озмуну олимпиада иштирок намуда Тоҷикистонро муаррифӣ менамоем, дар хизмати ватан ҳастем. вақте ки имрӯз варзишгарони мо дар арсаи байналмилӣ иштирок менамоянд ва парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранду суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад, аллакай ин хизмат ба ватан аст, зеро ки давлати худро, миллати худро дар арсаи байналмилӣ муаррифӣ намуд. мо бояд ҳама вақт баҳри ободӣ, баҳри гулгулшукуфоии ватан хизмат намоем. ҳатто агар имрӯз мо як ниҳоли навқадеро дар назди хонаи худ ё ин ки дар кӯча мешинонем, ин низ хизмат ба ватан аст. зеро ки дарахте ки имрӯз ниҳоле ки мо имрӯз мешинонем дар оянда метавонад ки як дарахти пурсамар бошад. вақте ки донишгоҳро хат мекунед, кору пайкори шумо дар куҷо мешавад? яъне кадом касбро интихоб мекунед? ба куҷо ба кор меравед? тибқи қувватаи президентӣ таҳсил менамоям ва қувватаи ноҳияи айниро ба уҳда дорам ва албатта ки дар оянда баъд аз хатми донишгоҳ дар ноҳияи худам тибқи имтиёз дар он ҷо кору пайкор мекунам. хуб, офарин. ман имрӯз арзи сипос мегӯям Абдухоим ки ба барномаи Дурахшон албатта ҷуръат кардед, омадед, иштирок кардед. атрофи истеъдоди шумо, атрофи донишандозии шумо, атрофи кору пайкори шумо, зиндагиномаи шумо суҳбат кардем. суҳбати самимӣ буд. ман пеш аз ҳама арзи сипоси тамом гурӯҳи иҷодии барномаи Дурахшон, кормандони телевизиони Вилояти Суғд, роҳбариятро мерасонам ки омада иштирок кардед. лаҳзае бошад ҳам ана ҳамин мизи барномаи Дурахшонро бо истеъдоди худатон ҷилва бахшидед, ба мо як хотираи хуб гузоштед дар саҳифаи китоби барномаи Дурахшон. ман дар оянда боварӣ дорам шахсияте мешавед ки барои якпорчагии Тоҷикистон албатта заҳмат мекашед, меҳнат мекунед ва нафаре мегардед ки дӯстдори ватан, дӯстдори оила, дӯстдори меҳан. бори дигар арзи сипос. аз шумо чӣ напурсидам ки нагуфтед? ба фикрам ҳама савол ҷавоб шуд. сипосгузорам. он чизе ки бояд мегуфтам, ман фикр мекунам ки гуфтам ва албатта ки то як андозае бошад имрӯз боис гардидам ки дар фикри ҷавонони ватан як ҳисси ватандӯстиву меҳаншиносиро бедор намоям ва албатта ки ман низ аз шумо, аз кулли кормандони телевизиони Вилояти Суғд сипосгузор ҳастам ки рисолати касби мост. сазовор донистед ва маро ба ин барнома даъват намудед. салом бошед.
اگر شما بینندگان عزیز فرزند شما، نبیره شما یا خود شما، شاگرد شما دارای استعداد و لیاقت فوق‌العاده باشید، پس رقم تلفنی که حالا برای شما نمودار است زنگ زنید یا به صفحه اجتماعی برنامه که هم در فیسبوک و هم در اینستاگرام البته با اسم برنامه درخشان تلویزیونی ولایت سوخت ثبت شده است، البته وارد گردید، نامنویس شوید، درخواست خود رو بگذارید. ما کوشش میکنیم شما را به برنامه درخشان دعوت کنیم. برنامه درخشان امروز معرفی البته استعدادها است، چی در میان کودکان، نوجوانان و جوانان باشد. چون میگویند برای انسانیت از همه نعمت به‌بها این سلامتی است. خود و نزدیکان خود را احتیاط کنید. خیر.